дар ҳамоиш роҳбарияти кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон, омӯзгорону кормандон ва намояндагони васоити ахбори омма иштирок намуданд. дар ин чорабинии дастовардҳои омӯзгорону кормандони донишгоҳ ба намоиш гузошта шуд ки меҳмонон ва ҳозирин аз он дидан карданд. тазаккур дода шуд ки мақсад аз таҷлили рӯзии ҷавонони Тоҷикистон татбиқи босамари сиёсати давлатии ҷавонон, мусоидат ба раванди тарбияи ватанпарастӣ ва дар сатҳи баланди фарҳангӣ ва эҷодиву маърифатӣ гузарондани ин сана мебошад. иттилоъ дода шуд ки дар доираи моҳвораи ҷавонон ва рӯзии ҷавонони Тоҷикистон дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ аз ҷониби шуъбаи кор бо ҷавонон якчанд чорабинӣ дар сатҳи баланд амалӣ гардид. аз ҷумла чанд мусобиқаи варзишӣ, озмунҳои илмӣ маърифатӣ ва фарҳангӣ баргузор карда шуд. тибқи нақшаи таъсисгардаи роҳбари муассисаи таълимӣ дар байни донишҷӯён футболи хурд баргузор гардид ва дар байни духтарон бошад баскетбол баргузор гардид ва дастаҳои ҷойҳои муайянро ки аз дар баробари факултетҳо ҷой гирифтанд ба онҳо низ тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. дар вазъияти тантанавии ғолибон бо диплом ва тӯҳфаҳои хотиравии раёсати донишгоҳ, кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш қадрдонӣ гардиданд. барномаи рангини фарҳангӣ анҷомбахши ҳамоиши идона гардид.